ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. муҳоҷирони муҳтарам, марҳамат, кадоме ки границара бошед ба сарҳади Қазоқистон, мо ба шумо як ширкати боваринок тавсия медиҳем. ширкати Акай Баҳром мебошад ки беҳтарин ширкат аст. мошинаҳояшон мошинҳои комфорт мебошад. марҳамат, аз Москва ва Московский област гирифта ба сарҳади Қазоқистон бурда, иншоалло ки ҳуҷҷатҳои шумо тахкарда меорад. муроҷиат кунед дӯстони азиз. аз номи канали мо Насим Деҷи ҳатман салом расонед. ба ҳаматон роҳи сафед. худо нигаҳбон. дӯстони азиз, замини холӣ дар Курмега Акамон аз шаҳри Душанбе, Ленинский район тарафҳои Ҳисор боша мешавад. аз 2 то 6 сотиқ ҷои оиб боша агар мешавад, ё ки мақсад овуш ба назуз кашида шава агар 3-4 сотиқ, ё ки тамоман овуш камёб боша 5 ё 6 сотиқ боша меган нархшон 55 то 60 ҳазор сума. аида зиёдам боша мехарам мегам Акамон. рақамҳои WhatsApp +791 муроҷиат кунед. касоне ки дора акаунт додаротон хештаворотон хез заминаи фурӯшӣ дошта боша ҳам тарафо ҳами акада муроҷиат кунед. WhatsApp нонесен аз номи канали мо мехара бачако. марамат успет ка заминтона фурӯша накарда. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар маркази шаҳри Ҳисор, мактаби айнӣ. 3 дар хонаҳои 2 сотиқ замин, хонаҳои замонавӣ, ремонтҳои замонавӣ кардагӣ, ҳолаташон хуба, ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, дисем дар шаҳри Ҳисор марказш меган, нархша 352 ҳазор сомон мегӯяд. ба курси имзо бигирем 2 миллион 978 ҳазор рубл мешавад. марҳамат, касоне ки аз шаҳри Ҳисор дӯстони азиз хона кофтеса бошен, 3 дар хона 2 сотиқ замин, кухни ходиятхона ваняш хулоса ҳастай. ягон камбудӣ надорад. обу светам ҳастай. 2 сотиқ заминае. марҳамат, дар номерҳои 5946 дӯстон занг мезанед. маълумоти пуръаниқтари хонаҳо метавонед аз хусусиятбаш пурсон шавед. шербачаҳо дар ҳама ҷо ҳастен. идотон муборак бошад. ҳазор раҳмати калом барои дастгиритон. мегузарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дӯстони азиз қарора дар ноҳияи Рӯдакӣ, Истиқлоли Чорош мегӯям. 3 дар хона 4 сотиқ замин. адрес павроди Птитса, фабрикаи Истиқлол 4. дӯстони азиз, соҳиби хона қайд карда ки инҷо мақсад солҳои пеш дача буданд. ҳозир шахсӣ шидагиан документ дорад. ҳавлии 3 хона дорад. долони калон дорад. тапчан дорад. обу светам таъмин ҳастай. то назди хона роҳи калон, роҳи сангин ҳастай. аз павроди Птитсаи фабрика 2 километр масофа аст. ягон мошини арзон бошад, пул қабул аст. нархаш дӯстони 175 ҳазор сомонӣ, боз арзон мешавад. марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 4 эълони мо хонаи арзонак ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи Ашт, шаҳраки Шайдонаш мегӯям. 2 дар хонаи 9 сотиқ замин, хонаҳои майда кардагӣ, мисол барои хонаи пастак, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ашт, деҳаи шаҳраки Шайдонаш мегӯям. касоне ки дӯстони азиз мисол аз ноҳияи Ашт хона кофтеса бошен, марҳамат, 928 03 5995 занг мезанед. маълумот пуръаниқтари хонаҳо аз худашон пурсон шавед. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи аъло бошед. дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешавӣ мост. худо нигаҳбон.